саломи маро қабул кунед дӯстони хуби ман. соат бо вақти Прагада ва бо вақти Москав 12 ва душанбе бошад 14 аст. дар соате ки ҳамарӯза ман Шалои Гулхоҷа бароятон хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро тақдим мекунам. дар давоми ин суҳбат чун ҳамеша кӯшиш мекунам ба суолҳое ки дар ҷарони пахшҳои мустақим аз мо мепурсед ҷавоб бидиҳам. вазири корҳои хориҷии Қирғизистон бо як сафари корӣ ба Душанбе омадааст. ҳамин лаҳзаҳо мулоқоти ҳайатҳои баландпояи ҳукумати Тоҷикистону Қирғизистон ҷараён дорад. интизор меравад ки мавзӯи суҳбати меҳварии дуҷониб марбут ба таъин ва аломатгузории марз бошад. ҳамкорони мо низ дар ин мулоқот ширкат доранд ва дар давоми рӯз бароятон дар ин бора тафсилот медиҳем. президенти Тоҷикистон дирӯз бо имзои як фармон раиси суди ноябри Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғдро аз мақом барканор кард. дар фармон омадааст Холиқзода Акбар Ризо бинобар содир кардани кирдоре ки шаъну эътибори судяро паст мезанад аз вазифа озод карда шавад. дар гузашта низ бо айни ҳамин сабаб чандин судя ва ё додрасҳо дар ҳар минтақаи мухталифи Тоҷикистон аз кор озод шуданд. соли 2019 Эмомалӣ Раҳмон дар як мулоқоташ бо додрасҳо гуфта буд ки дар 10 соли гузашта 25 судя ба гуноҳи ришвахорӣ аз вазифа барканор ва 16 тани онҳо ба зиндон маҳкум шуданд. шикояти сокинон ки ҳукм қарор ва ҳалномаҳои додгоҳиро ноодилона мехонанд аз мавзӯи баҳси ҳамешагӣ дар матбуоту шабакаҳои иҷтимоист. дар ин баҳсҳо иддао мешавад ки додрасҳои тоҷик мустақил нестанд. дар соли ҷорӣ нархи маводи хӯрокворӣ дар Тоҷикистон 10% баланд рафтааст. себқи оморҳои расмӣ дар бозорҳои кишвар қимати шакар наздики 38%, равғани растанӣ беш аз 21%, маҳсулоти нонӣ зиёда аз 12%, картошка беш аз 11% ва гӯшт ҳудуди 6% гарон шудааст. болоравии арзиши маҳсулоти ниёзи аввалия бештар аз ҳама ба қишрҳои ниёзманди ҷомеаи тоҷик асари манфӣ гузоштааст. онҳо мехоҳанд ки дар ин замони мушкил ҳукумат ба ин табақаи муҳтоҷ кӯмак кунад, вагарна аҳволашон бад мешавад. кумитаи омори Тоҷикистон мегӯяд дар 10 моҳи соли ҷорӣ мизони таваррум дар кишвар 7% будааст ва ҳукумат талош хоҳад кард ки ин нишондодро то охири сол нигоҳ дорад. хабаргузории русӣ менависанд омбудсмени Русия пешниҳод кардааст ки дар ин кишвар нисбати муҳоҷирон амнистияи ҳуқуқӣ эълон шавад. Татьяна Москалькова дар ин бора дар ҳамоиши Алянси Авросиёи омбудсменҳо суханронӣ кардааст. ҳамчунин ба гуфтаи Москалькова як пешниҳоди дигари онҳо ба вазорати корҳои хориҷии Русия дароз кардани ҳуҷҷатҳои буду боши муҳоҷирон то поёни ёфтани пандемияи COVID-19 аст. дар ин хусус дар барномаи хабарӣ суҳбати муфассал хоҳем дошт ва бинандагони азиз шуморо мунтазирем то ин ки шумо аз ин суҳбат огоҳ шавед ва тафсилотро бифаҳмед. ӯзбекистон барои ширкатҳои ҳавоии Русия иҷозати парвозҳои доимиро додааст. тибқи фармони Росавиатсия баъзе аз ширкатҳои ҳавопаймоии русӣ метавонанд тариқи хатсайри Москав-Навоӣ, Новосибирск-Бухоро, Екатеринбург-Бухоро ва чанд масири дигар парвоз кунанд. дар ҳамин ҳол шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам дер боз мунтазири барқарор шудани парвозҳои доимӣ байни Русия ва Тоҷикистон мебошанд, вале чанд моҳ ба ин тараф дар ин маврид Тоҷикистон ва Русия бо ҳамдигар забон намеёбанд. муҳоҷирони тоҷик аз нархи баланди билетҳои чартерӣ ки аз 38 000 рубли русӣ ба боло шикоят мекунанд ва роҳҳои тариқи кишварҳои сеюм сафар карданро меҷӯянд. ва дӯстони азиз, мо то суҳбатҳои баъдӣ талош мекунем бифаҳмем ки то куҷо тоҷикон тавассути кишварҳои сеюм аз ҷумла Ӯзбекистон имкони сафар аз Русия ба Тоҷикистон ва ё баръаксро доранд. ва бори дигар ёдовар мешавам ки то ҳанӯз мавзӯи кушода шудани марзҳо байни Тоҷикистон ва дигар кишварҳои ҳамсоя ва ҳамчунин роҳандозии парвозҳои доимӣ ҳеҷ хабари тозае дар даст нест ва шумо аксариятатон боз дар бораи кай ба роҳ даромадани поездҳо аз Тоҷикистон ба Русия мепурсед. дар ин бора мо 2 рӯзи пеш як хабари муфассал доштем ва мутаассифона тавре ҳам кормандони роҳи оҳан гуфтанд феълан кишварҳои ҳамсоя иҷозат намедиҳанд бинобар вазъи эпидемиологӣ. хуб منتظر میمونیم که کی وضعیت بهتر می شود و حرکت پویزدها برقرار می گردند. و حالا برای شما درباره جدول پروازهای چارتری معلومات میدیم. طبق نقشه تحریزی شده فردا 20 نوامبر شرکت سومون ایر 4 پرواز را از شهرهای روسیه به تاجیکستان انجام میدهد. انتظار میرود که 3 پرواز از مسکو به دوشنبه صورت بگیرد، یک پرواز دیگر از قزان به پایتخت تاجیکستان عملی میگردد. بعضی از شما دیروز درباره پرواز چارتری از قزاقستان به دوشنبه هم پرسیدید و من وعده دادم که امروز برایتان میگویم. خب پرواز طریق خطسری دوشنبه الماتا دوشنبه هفته آینده دقیق‌ترش 28 نوامبر صورت میگیرد.
таҳқиқоти 4 сола собит кард ки эҳтимолан сарбозони воҳидҳои гулчини Австралия дар куштори 39 фарди мулки афғон даст доранд. ин воҳидҳои низомии Австралия дар чорчӯби эътилофи байналмилалии зери раҳбарии Амрико дар Афғонистон барои мубориза бо Толибон сафарбар шуда буданд. фармондеи нирӯи мусаллаҳи Австралия генерал Ангус Кембел гуфт гузориши 19 ноябр нашр шуда амали шармовари беэътиноӣ ба хидмати низомиро ошкор кард. таҳқиқот фаъолиятҳои сарбозони Австралия дар солҳои 2005-2019 дар бар мегирад ки бар пояи он айбномаҳои муносибати ғайриинсонӣ бо боздоштшудаҳои афғон кашф шудааст. муаллифи таҳқиқот Пол Беринтон навиштааст ки беш аз 400 шоҳидро бозпурсӣ намудааст. ӯ навиштааст ки аснои тафтиш камаш 23 ҳодисаи эътимодноки куштори ғайриқонунии 39 фард ошкор шуд. гузориш ба полиси Австралия машварат додааст ки амалкарди 19 сарбозро мавриди тафтиш қарор бидиҳад. Кемпео иброз дошт ки бо мақомдорони афғон тамос гирифта аз ин амоли сарбозони кишвараш маъзарат хостааст. дар ҳамин ҳол соли ҷорӣ дар қаламрави кишварҳои ҳамсуд ё худ EDM 22 гурӯҳи созмонҳои террористӣ безарар карда шуданд. ин рақамро дабири шӯрои амнияти Русия Николай Патрушев дар ҷараёни иҷлосия бо ҳамтоёнаш аз давлатҳои муштаракулманофеъ ба забон овард. дар кори ҷаласа намояндаи Тоҷикистон ҳам иштирок дошт. ба гуфтаи Патрушев аъзои ин созмонҳои террористӣ бо ҷалб ва интиқоли шаҳрвандони Русия ва дигар кишварҳои EDM ба урдугоҳҳои таълимии ҷангҷӯёни хориҷӣ машғул буданд. дар ин муддат дар Русия фаъолияти беш аз 160 узви фаъоли ташкилоти террористӣ пахш шудааст. 40 нафари онҳоро зиндонӣ ва 110 каси дигарро аз қаламрави кишвар ихроҷ намуданд. инчунин Патрушев гуфт ки дар натиҷаи кори мақомот ҳоло вуруди беш аз 950 шаҳрванди хориҷӣ ба кишвар мамнӯъ шудааст. агентии зидди фасоди Тоҷикистон мегӯяд ки як мудири ширкате бо номи Само дар ноҳияи Дӯстиро дастгир карданд. Ятимов ба фиреби мардум ва аз худ кардани маблағи калон гумонбар аст. ба қавли манбаъ нафари муттаҳам бо чанд ҳампешааш аз гурӯҳи корофтодагон аз ҷумла бо ваъдаи ҷудо кардани замини назявлигӣ пули калон гирифта ба манфиати худ истифода карданд. маблағи дар умум аз 6 кас тасарруф намуда 1 млн 648 000 сомониро ташкил додааст. агентии зидди фасод нисбати Ятимов ва шариконаш парвандаи ҷиноятӣ боз намудааст ва тафтишот дар ин замина идома дорад. Русия шумораи квота ва ё бурсияҳо барои таҳсил дар донишгоҳҳояшро то 4 соли оянда зиёд мекунад. дар ин бора раҳбари Россотрудничества Евгений Примаков зимни як конфронси онлайнӣ хабар дод. ба гуфтаи Примаков дар ин замина аллакай қарори дахлдори президенти Русия вуҷуд дорад. ҳоло барнома барои 15 000 ҷойҳо буҷа пешбинӣ шудааст ва дар оянда 2 баробар зиёд мешавад. мақомоти рус мехоҳанд ки бештари донишҷӯён аз кишварҳои собиқ шӯравӣ бошанд. дар баробари таҳсили бепул дар макотиби олии Русия ҳамчунин ба донишҷӯёни хориҷӣ гранту стипендияҳоро низ пешниҳод мекунанд. Примаков мегӯяд чунин иқдом довталабони бештарро барои таҳсил дар Русия ҷалб хоҳад кард. имсол Русия барои довталабони тоҷик 630 бурсия ҷудо кард. ба итилои вазорати маориф ва илм шумораи умумии донишҷӯёни тоҷик дар донишгоҳи Русия 26 000 нафар мебошанд, яъне донишҷӯёни тоҷик. ва анҷумани мусулмонони Русия тасмим дорад аз ҳафтаи оянда барои ҳамаи мусулмонони кишвар вебсайти хабариро фаъол кунад. ин сомона бо 4 забон русӣ, тоҷикӣ, узбекӣ ва қирғизӣ хабарҳоро пешниҳод хоҳад кард. муфтӣ Албир Кирганов мегӯяд ки дар ин баробар барои муҳоҷирон китобе бо номи азбука мигранта чоп мешавад. ба қавли муфтии анҷумани мусулмонони Русия онҳо ҳамарӯза аз муҳоҷирон то 40 дархост қабул мекунанд. ба корафтодагон на танҳо ба таври фосилавӣ маслиҳат дода мешавад, балки дар худи масҷид низ ёрӣ мерасонанд. ва бинандагони азиз, чун ҳамеша дар поёни суҳбат барои шумо аз қурби асъори хориҷӣ мегӯям ва бояд гуфт ки дар Тоҷикистон қурби рубли русӣ то рафт боло меравад ва имрӯз қурби 1000 рубл бонки миллии Тоҷикистон 148 сомонӣ муқаррар кардааст, дар ҳоле ки то чанд рӯзи пеш нархи ин асъори хориҷӣ 146 сомониро ташкил медод. 1 доллари амрикоӣ бошад 11 сомониву 30 дирам таъин гардааст. خب بینندگان عزیز، این چند خبری تازه بود که من برای شما گفتم و همزمان با سوالهای شما نیز پاسخ دادم و فراموش نکنید زیر این صحبت برای من سوالهای خود را ارسال کنید و من تلاش میکنم در صحبت‌های بعدی برای شما پاسخش را بگویم. شما را در برنامه خبری منتظرم که 3 ساعت پس تقدیمتان میشود. تا آن وقت خود را احتیاط کنید و روزی خوب داشته باشید.